салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст платьёҳои ипеки оригинал. Нигоҳ кунед тана апам ҳастанд чӣ хел хушрӯай. Доставка доранд духтаро 1300 сомон нархи донаша оптан гем бача арзон мекунад бо пуштон нишон тена пай миҷгон. Ина магазини пай миҷгона бигэн духтаро бозори Корвон даҳум дарвоза ё нуҳум мешаҷа. Нуҳум дарвоза магазини 39 духтаро ина касе харидори марҳамат 1300 боя арзон мекунанд. Касе барои савдо мегира арзон мекунанд. Харидорони муҳтарам марҳамат. Платьёи новинка беҳад фасон духтаро. Я бурай наздикача нишонтиё. Виден? Ипеки пеш иҷаш аднатони, ай пешиш гилдора ҳардаш качестваш хушрӯай. Тане апада боя буригай наздик нишонтиё диден? Пушташ бо беҳад украшенияш хушрӯй бад бромадай. Конкретни харидоро марҳамат банависед. Апаҳо хоҳарони азиз, анамёра президент тамом шуда буд, аллакай боз овардем вечерни платьё 1200 буда нархаш. 1200 сомони духтаро ина танаи апам дам ҳастай марҳамат када бине вечерни платья духтаро аҷоибот хушрӯ болошон тура таркшон вай дора чихол дора ягонҷо наметобад бори новинка духтаро. Сета расветка дора размеро чӣ хеле бад? Ай 40 то 50 духтаро размерои Туркия ина харидоро WhatsApp дар рӯи экран нависен. Шумо динара хичонам пара президент тамом када биден аллакай боз омад.